осорхонаи ташкил намудаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 119 шаҳри Турсунзода як гӯшаи фарҳангиест, ки дар таркиби муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо мақсади ҳифзу ҷамъоварии ёдгориҳои таърихӣ, фарҳангӣ, эҳтиром ба мероси ниёгон, ватан, оила, устод, омӯзиш ба истифодаи ашёҳо, дар тарбияи ватанпарастӣ, зебоиписандии наврасон ва ташаккули шуурии хонандагон таъсис дода шудааст. мо ин нигорҳое ки дар ин осорхона ташкил кардагем, ин аз ҳамон боқимондаи падару бобиҳои мо омонда шудааст, ки мо инҳоро ҷамъоварӣ карда бо насли наврасе ки дар инҷа таҳсили илм доранд ва бо хонандагони муассисаҳои ҳамсоямон ки оварда нишон додем, ки дар ҳақиқат падару модарои бобиҳои мо мана дар анамхи хонаҳое ки инҷа нишон дода шудааст, дар анамхи хонаҳо зиндагӣ кардагӣ ҳастанд. Мана дар ин чакдонҳое ки дар инҷа мо оварда нишон додастем, дар ин барои насли наврас нишон метиҳем, ин чакдонҳода ном мепӯхтанд. Мана ин осёбҳое ки дар инҷа мо овардем барои хонандагон нишон метиҳем, дар ин осёбҳо мана орд мекарданд. Мана кӯзаҳое ки дар инҷа мо оварда барои хонандагон нишон метиҳем, дар ин кӯзаҳо об гирифта, дар табақҳое ки мо дар инҷа оварда нишон додастем, дар ин табақҳо авқот мехӯрданд. Мана гавҳораҳое ки мо дар инҷа оварда бо хонандагон нишон метиҳем, бо нақли хонандагон аз дохили кишвар ва берун аз кишвар омада аз ин осорхонаи мо дидан намуданд, хурсанд шуданд, ки дар ҳақиқат мардуми тоҷик халқи қадима ҳастанд ва халқи меҳнатдост ҳастанд, ки умуман дар ин чизое ки аз боқимондаи онҳо омадагӣ мо оварда дар ин осорхона ҷамъоварӣ карда бо насли навраси худ нишон медиҳем. хушбахтона то ин дам бо ташаббуси омӯзгорон, волидайни мактаббачагон ва дигар ашхоси ғамхори фарҳангу меҳан осорхонаи мактаб рушд ёфта истодааст. дар бойгонаи осорхонаи мактаб ашёу лавозимотҳои ҳунармандӣ аз қабили кулолгарию пайкарасозӣ, рассомию наққошӣ, дузандагию зардӯзӣ, заргарию оҳангарӣ ва нигораҳои таърихи мактаб нигаҳдорӣ мешаванд. чуноне ки ҳамагон медонанд, асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми худ соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кард. мо аз ин иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ ҳунарҳои худамонро ба мардуми ҷаҳон пешкаш намуда, мардуми халқи худамонро, ҳунарҳои мардуми халқи худамонро бар тамоми ҷаҳон муаррифӣ менамоем. толибилмони ин муассиса аз дастгириву ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан аз асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ намуда кӯшиш менамоянд бо баҳои хубу аъло таҳсил намоянд. мо ҷавонон аз ин хеле шод ҳастем, ки дар чунин давлати дунявии ягона ҳуқуқбунёд зиндагӣ намуда ва чунин сарвари ғамхор, меҳрубон дорем. Сарвари давлатамон соли 2017-ро соли ҷавонон эълон карданд ва дар ин сол бошад ҷавонони мо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок намуда ҷойҳои сазоворро ишғол намуданд ва фахри мо ҷавонон гаштанд. ва ғайр аз ин соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда ва мо аз устодони худ ҳунарҳои миллии мардуми тоҷикро меомӯзем. бояд гуфт ки ташкили осорхона дар муассисаҳои таълимӣ ин ба тарбияи ватандӯстӣ ва баланд бардоштани ифтихори миллии хонандагон нақши босазое дорад.